Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Бародаро, имрӯз нишон метавам чӣ хел маслаи коробкаро алишкан дар кор. Бародаро, хай инаи росте ки шумо мебинед, и ҳамун турбае ки маслаи коробкаро проверка мекунед, турба ан хел омадагӣ бай болоро рафтагӣ. Ай барои мо мотор каестем, ина то мотора овардам, гуфтем я обзор кунем ами маслаи коробка заодно алиш кунем, я обзор кунем барои бачаҳоро ки бисёр кас ами бисёр савол ами коробка меояд ки чӣ хел маслаша проверка кардан дар кор, бисёр саволо метан. охи маслаша чӣ хел алиш кардан дар кор, филтрша. Бародаро, филтрша навҷада мешина умада боло. GCB мумкин ами хел боша, ка намедонам точно. GCB да кор кардем, хели ремонт бисёр карда нестем GCB-ро. Катерпиллерда инҷа болти 16 ҳай, болти 16 ҳуй мекунен, полни сливад мекунен, дар ин бол айсини дарун, дар дарунш магнит ҳай. Барое ки чи ҳози бародаро як минут я ҳуй кунам барои да шумо фаҳмоша. ина бародаро, болша вақте ки ҳуй кунен ҳами ҷашта аҳамият тен уже ҳами бинен ки уже ҷазири ҷамъ шудааст, дар инҷа ҳами оҳанрабои магнит дора, чи ҷазири ҷамъ шуда ҳаминҷада ҷамъ мешаванд, медонӣ ки уже масъала уже вақти алишкунӣ шудагия. Баъд масъала мефаҳмӣ ина маслаи мо чӣ хел сиёҳ шудааст. бояд хел намоненаш ки то ин қадар сиёҳи бад шавад. ҷое ҳастанд ки масъала алиш мекунанд, ҳамон хел зард шудагӣ, светш созай, рангш созай, ҳамон хел алиш мекунанд ки барои коробка ҷазир накунем. 1000 километр километр мегӯм ай трактора моточас 1000 моточас ҳай мекунӣ, моточасов алиш мекунӣ. ҷое ки хеле медонӣ ки техникашо наз нигоҳ мекунанд, аммо 1000 моточас баъд коробкашо маслашо алиш мекунанд. Так нигоҳ кунем бародаро. баъд айҷа ки маслаша сливат кунем, аю торам филтрша алиш кан, эҳтиёт кунед ки масла да хуту мерезад, да у филтр хела масла дига мемона. ҳуй карданда эҳтиёт кунед. Филтр алиш кан, инаҷа бародаро, ҳозир як чиза дига нишонтон метавам. бисёр кас ира намедонад. ҳами филтрша алиш мекунанд, маслаша холӣ мекунанд, маслаи наваш мезананд, тамом. ҳозир бе бародаро мо ира сахт кунем. и уже тоза, ира уже худам тоза кардем. и боша да ҷош ҳами сахт кунем. нечота хайра ҳам хемонем ҳозир бародаро. ака як кори дигаша, як чизи дига нишон додам. бисёр кас аями чиз намедонад бародаро. ҳаминҷа сетка мешинад. сеткаам и чизи даркория, и алиш кан дар кор. бисёр кас алиш намекунад, ҳамо маслаш чи филтрш алиш мекунад, тамом. ҳозир бародаро нишонтон метавам ки дар инҷа чӣ чиз аст. инҷа сетка бародаро ҳастак. ин сеткара нигоҳ кунем бародаро. кадомат хишро дидестен? дидеда ҷазирия ҳама ҳами оҳаное ки дар он поён ҷамъ мешаванд, дар ин оҳанрабо айдаишанд, дар ҳамин ҳамаш ҷамъ мешаванд. бовар кунед якум бора дидестам хеле ҷазирия. нигоҳ кунем бародаро, дар инҷа сеткаи вақте ҳуй кардан нигоҳ кунед ки сальник дорад. ҳозир сальникоша чӣ хеле гирифта, нигоҳ кунед сеткара ҷазириша бародаро. дидеда? бисёр касо ина мегум чӣ хеле гуфтестам, бисёр касо филтр алиш мекунанд, ин сеткара тоза намекунанд. как будто дар инҷа ягон чиз нест, ҳеҷ чира намедонанд. бо ҳамин кора киё мекунанд, бо ҳамон одамои худша донои прибад мегиранд, как будто 15 сол дар трактор кор карданд, ки намедонанд ки дар инҷа чия, дар инҷа чӣ хели сетка. нигоҳ кунед бародаро, ҳамаш оҳана, нигоҳ кунед. агар битонем эмизиҳои ҳамиам тоза кунем мешавад. камтар тозаш мекунем, сеткаша ва компрессор ёки боша набоша
ҳамин дасту ҳамун ҷое ки оҳаношанд ҷазирӣ ҳамёро тоза мекунен, мечаспонен. ҳози бародаро ина гемиҷо ҳамаш тозаан камтараки тория 100%. ина сеткара тоза каем камкамаки амве ҳастанд қайёш ҳеҷ куна мекунанд. ҷазираи прибача гирифтем тоза каем. азир бародаро шунонем ина бародаро оҳанро боша тоза мекунед ки бо вақти дигар алиш кунед бубинед ки чанд қадар ҷазира аст так маслад ё не. айламиян мефаҳмад метавонед бинед. бародаро ҷида ҷош надурмесаз тамом. все бародаро тамом уже метавонед ки масларо брезен, филтр алиш канен, сеткараи хотиртун аброя ҳуй мекунен, тоза мекунен, компрессор қатӣ ва ягон чиз чи мусоре ки ҷамъ шудагия. Тамом маслаи тозаро мерезен. 10 литр ами қадар мерези дами коробка. Худаш дар онҷа шуб нишон мета чанд қадар аму нормаша нишон мета чанд қадар мерезен. Тамом бародаро ягон саволи дигар боша иншоалло дар комментария бинависен. ба хости Алло иҷро мекунем. Худованд нигаҳдортон бошад.